Дӯстон азиз, дар марказ ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ боз як доми нав бардошта буд шудааст. Байни 4-5 моҳ нигоҳ кунед чӣ қадар овардан. Хоб манзилмон марказ ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне Калхозобод, 300 метр пас бозори Баҳор. Ипара назди мактаби гимназия мешавад. Дӯстон азиз, ипара ина бо маркази ноҳия центральный раҳ ҳаст. Баъди 60-70 метр пас мактаби як мешавад. Дӯстон азиз, ҳозир доми нав буд шудааст. Худо хоҳад 8 ошёна мешавад. Наздаш рафта нархоша гап зада мерем квадратоша. Видеора бо диққат то охириша тамошо кунед. Ина дӯстони азиз, тамошо кунед. 8 ошёна худо хоҳад буд шудааст. Ҳозир якта дига этаж монда, ура буд мекунем иншоалло. Тамошо кунед дӯстони азиз. Площадка, детский площадка мешавад. Трансформатор свет один намондагӣ. Подъезд ай пеш мақсад бо мобайна лифт дора. Лифт қати бемалол баромада фуромада мегирен. Ҳозир гирдоша қафош доран даромада нишон метем. Ҳозир якум, дуюм, сеюм ошёнаш фурӯхта буд шудагӣ, боқӣ мондош ҳар ҷода ҳаст. Ҳозир нархошам барои шумо фаҳмонда метем. Дома бо ғишти пухта бардоштаст. Ҳамаш ғишти пухта қати тамошо кунед. Масъалаи об, свет ҳамаш ҳаст. Канализатсия пайваст кардагӣ. Ҳар 1 метр квадрат дӯстони азиз 4400 сомонӣ мешавад. Дӯстони азиз, ҳозир боло мебуроем чанд квадраташ мондагӣ чӣ хел аст, ҳамаша барои шумо фаҳмонда метем. Масъалаи об, свет ҳамаш ҳаст. Ина гирдои дома бинед, фундаментоша чӣ хел мустаҳкам рехтагӣ. Хай бо касоне ки хонахар бошад, марҳамат омада хонаро аялав тамошо кунед, бинед. Марҳамат, ҳозир дарон даромада бо барои шумо мефаҳмонем. Қафои дом омадем. Ипарам падез мешава. Ипарам якта дига падезам, ай пешам падез мешава. Дута падез мешава. Мақсад буромада даромада мегирен 100%. Ипара ина площадка барои парковка мошино. Худо хоҳад баъди ҳамин забор иншоалло бо як доми нав бардошта мешавад иншоалло оянда. Ҳозир дарон даромада гап зада мерем. Ина дӯстони азиз, ай қафо дар омадем. Фундаментора бинед. Ина тамошо кунед. Ҳозир ай сем боло хуно фурӯхта мешавад. Боқӣ мондаша харидагӣ ай. Ина ғишти пухта бардоштагиан дӯстони азиз, ҷои даркор даргоҳ ғишти пухта боқӣ мондаш ина перегородкашда газоблокам истифода бурдагиан. Коридорошона бинед. Кушод калон калон. Ипара ина лифт, ҷои лифт мешавад. Худо хоҳад дӯстони азиз. Айса падез дора, ай падезам медороен, лесенсиям дора, лесенсия қати баромада рафтан мегирен. Ина тамошо кунед. Ҳозир кадом квадрато мондагӣ, чанд қадар квадрато? 45, 68, 72, 80. 45 барои хонагай. 68 ду хонагай калон аст, се хонагаш ҳам када мешава. 72 ам се хонагай. 80 се хонагай, 4 хонагай кадаш мешава. Ина пара ина усто абедкаисан. Хулас дӯстони азиз, ҳозир 4 этаж мебуроем. Ай бола бо шумора нишон метем. Хоб дӯстони азиз, ина 4 этаж буромадем ай лесенсия. Ипара ина ҷои лифта ҳозир усто кӯкайсан. Заштаи тахта мондагӣ. Боло ина худо хоҳад бо мерава. Римон рафтаст. Дӯстони азиз, як хуношон нишон метем. Тамошо кунед. ҷои дар кориш кам-кам қисмаш газаблок қати бардоштагӣ, боқӣ мондаш ина бо чашми худтон бинед. Ҳамаш ғишти пухта қати бардоштагӣ. Ипара душувои хоҷатхона мешава. Иси бо як зали калон ва иҷа коридор. Ипара як хонаи дига. Иси мумкин ана кухни кунед. Хоб, ина берун мебуроем, тамошо кунед. Усто кор кардеста. Маркази ноҳия. Ҳозир мо 4 этажда қарор дорем дӯстони азиз. Иншоалло бо 4 таи дига болода мешавад. Ипара инами дома диден. Консенеро реклама карда будем. Дом ай ҳамён мақсад бемало омада харидорӣ карда мегиред. Нархаш 4400 сомонӣ ҳар 1 метр квадрат мешавад дӯстони азиз. Марҳамат бемало омада харидорӣ карда мегиред. Коридорашон кушод. Мисол бо ягон маълумоти пурра дар кор бошад, рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. Бемалол занг зада муроҷиат карда мегиред. Ин дӯстони азиз. Хулас духонага, якхонага, сехонага метавонем ҳам сехонага 80 квадратро 4 хонага кунем. Хулас марҳамат тайёр хонаҳо шуморо интизор аст. Ипара ина бо қафоро нишон метем. Оянда иҷарам худо хоҳад як доми калон сохта мешавад. Ипара ина мактаби гимназия дӯстони азиз, мисол кас медона. Маркази ноҳия бемало омада шумо тамошо кунед, харидорӣ карданги рақамҳо дар рӯи экран ҳаст.
пура маълумот дар кор бошад бемало занг зада муроҷиат карда мегиред. ин подвалай тамошо кунед, метавонед ки ай подвалам хона харид кунед. ҳозир хонаоша нишон медиҳем. ҳар як хонаода дута сетаи тиреза дорад. тамошо кунед хонаора баланд кардаги 320 чандай баландеш. тамошо кунед ипара ина душувои ҳоҷатхона мешавад. ипара ина як зали калон сира мумкин кухни кунед. хулас ҳар як хонаода дута сета чортаи тиреза дорад. خب اینا کلیدار دوستان عزیز این پرام خونه میشوه اسلام خونه مقصد رقم ها هست در روی اکران زنگ میزنین چند خونگی در کار باشه مرحمت به مالور آماده خرید کرده رفتن میگه این پاره خونه رو ببینید این کشودی باز بوده سیسه همین خونه تریتورا ایسه رو ببینید همین خیلی کلون یک در اومده این پاره یک خونه اسلام خونه ایجام اسلام همه خونه بوده این پاره رو ببینید کسانی که بگیره راحت کرده زندگی میکنه. یک تا تریزه داره ایسم ایجام یک تریزه موندگی اسلام یک تریزه هست ای پرامینه یک زالی کلون تریزه موندگی تاج که بیتونه مقصد خونه زمستان دا گرم میشه و تابستان دا سالقین پدوال ده اینا به مولا خدا خواهد آماده زنگ زده رفته میگیره پدوال در کوشه پدوال هم هست همش خونه میشه خدا خواهد اینا غشت پختگی برداشتگی